Ҳар қати яъне компютерша нишон медиҳад, ҷо ҷиқидеса, чи ҷо дуромад, ҳамуро мардум мебинанд. Урок ҳамрӯзина урок айда. Ҳамуро ки баъди бо запись карда партоем меша, баъди як сол тамошо меша, маъни надорад, чунки дига чие, баъди вай измин меша, вообще намефаҳмиш дига чие. Ҳамин бародар бисёр гуфт, баъд бачаҳои мо бисёр терминои урусӣ ҳаста истифода мебаранд, ки терминои дар бизнес на ҳама мефаҳмаша. Аиҷа бачаҳои худмон чорта сода карда мефаҳмонанд. Ки буд, бо ки мехост ки сухан кунад? Салом алайкум. Повари беҳтарин. Номи ман Далер Шеф. Ман дар как блогери ҳаракат карда пеш бурда истам. TikTok, YouTube, Instagram ҷоҳа. Ба ҳама ҳамватанон шашкипазира ёд мекунам, яке мешиносад. Ба шумо ташаккур, ки ҳамин барои мо ташкил карда истед. Ман ба барои худам дигаркунӣ мехоҳам, как дополнительный доход, ба ҳама ҳамватанон пешравӣ мехоҳам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, Далерҷон. Акаи Далер хеле пеш мешиносем. Дар Инстаграм камкам менавис, Ютуб шадид мекунӣ ва хӯроки ба маза тайёр мекард. Наки ягон нарафтид. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ман Субҳиддин, дар ҳамин ҷо магистратура мехонам. Ҳамеша дар ҷустуҷӯи як шанси хуб будам, мехостам, ки соҳиби як кори худам бошам, ки дар зери дасти ягон кас кор накунам. Якчанд вариантҳоро истифода бурдам, аз ҷумла сетевой маркетинг, аммо ба ман наомад, бас кардам. Ва тӯли як моҳ мешавад, ки дар сайтҳои акао мебинам ва имрӯз ба хулосае омадам, ки биём биомӯзам, соҳиби ягон кори наве бошам, ки аз баъд аз дарс квартира мекунам, стройка, внутренняя отделка. Мехоҳам, ки ҳамин қадар хондам, кардам, соҳиби як кори хуб шавам, соҳиби як ояндаи хуб бошам. Беҳтарин, беҳтарин. Бародар дар бораи сетевой маркетинг гап задан. Сетевой маркетинг дар Россия, дар Москва беҳад бисёри бад аст, бачаҳо даъват мекунанд. Агар дар группаи мо ҳам, ки дар группаи Вайлдберриз кардем бошем, агар дар онҷо 5000 нафар шудагим, бисёр шикоят шуд, ки моро сетевой маркетинг даъват кардесанд. Ман тавсия наметавонам, шумо бояд бидонед. Ва тавсия наметавонам ба баъзе бачаҳои шустия ҳастанд, ки курсҳои Вайлдберриз озона ай дигар ҷохшон харидагӣ ҳастанд, як 50 ҳазор мефурӯшанд, як 10 та ролика мепартоянд, роликай анвор тамошо мекунӣ, дигар ягон обратный чи нестай, связь нестай, ягон дигар бузда наметавонӣ, ягон савол пайдо шуда шуда наметавонӣ саволота. Ҳамин хел мутаассифона безебиё аст. Хоб, тавсия наметиҳем ҳама одамое, ки шумо дар курс предлагать мекунанд, 1000 сумию, 5000, 10 000, тавсия наметиҳем. Агар фиреб хӯрдем, кори худтонай. Ҳарчанд дар группа ҳастам, дар группа 5000 одам тамошо карда наметавонам, кия мумкин ки шумо ки дига хел медоред, гӯё шогирдае, ки мардума девона кардааст. Ва сетевой маркетинг мардума даъват мекунанд, шикоятҳо бисёри бад шиданд. Ҳамонҷо ҳама шумо тавсия наметиҳем. Агар кадоме ки мерава, намерава, худаш риски худша расшоча бигирад. Дигар нафарро гӯш мекунем. Салому алайкум, бародарои азиз. Ман мехостам амира бирасонам. Хай, бисёри суханҳоро ака гуфтанд. Ана масъалае, ки бародаро бисёр шудагианд, ки ҳами масъаларо бачаҳоро бисёр фиреб мекунанду дигар корро, барои ҳамн хостам, ки бирасонам, ака гуфтанд. Баъд дуюм сухание, ки бародаро, агар чанде метавонед, якдигарро дастгирӣ кунед, якдигарро ёрдам кунед, ба чӣ хотир ки бачаҳое ҳастанд, ки бисёртар мефаҳманд, медонанд, мақсад амно беҳад дастгирӣ кунем бачаҳоро, барое ки бисёрош ҳаст, ки қатъи даже суҳбат намекунанд, ба чӣ хотир ки вай уже намедонам, прибыль ш бисёр шидай, чӣ шидай, даже бачаҳое ки намефаҳманд, вайро даже қачон суҳбат намекунанд. Агар имкониятош бошад, хубе, ки мақсад якдигар дастгирӣ кунем, ҳама каса мақсад боло бихезем, бо мо ҳам якдигариро бо ёрдам кунем, дигарои намефаҳманд. Саломат бошед. Беҳтарин бародар, машоалло. Дигарро гӯш мекунем. Ҳозир то вақти сар шидани ҳамон кофе брейк мон, ягон чой нӯшидан мона, ягон мавзӯъ дар бораи Вайлдберриз гап намезанем. Чиста шиносоӣ, чиста шо мардум бишинанд, касабка кунанд, ҷои худша бинад, куҷо омада, гарм шаванд, буроранд, вер бинад бошна, баъд ҳазу бишинанд, баъд сарш мекунем. Як кофе мезанем, баъд сар мекунем. Ҳаминҷо маъқул ая, иншалло. Чора гур омадаган, баъзее ки серем фикр ки шумо кунед, баъд шав омадага ахирш. Дигарро гап мезанем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Бародарам Орзу. Недавно курси таргет кардагим. Мақсад ки таргет ҳам медонем, ки дар Инстаграм реклама официально сар метавонем. Так как ҳозир Инстаграм маҳкам шудагиай, Лекин иншалло рамон дар дигар соцсетҳо метавонем ки реклама сартем. Ягон бародаро агар дар кор боша реклама дар соцсетҳо иншалло метавонем ки муроҷиат кунед, то ҷое метавонистем иншалло ёрдам мекунем. Ин бародароро мегӯянд таргетолог. Агар ягон кас таргетолог дар кор боша, ин марҳамат. Агар ягон кас бохоҳад ки худ таргет кунад ёд гирам, агар курси мехониши худ таргет кардан мегирам. Яке бародара баъзеҳо ҳастанд ки вақт надоранд, бародар муроҷиат кунед, ёрдамтон мекунанд. Мисол шумо дар ВКонтакте дар ягон чизо бор мефурӯшед, дар сад дар дигар дигар ҷо, рӯз то бегара ҷон мекунед ки 5 кас шуморо тамошо кунад, вале таргет мекунад як рӯза 5000 кас, 1000 кас, 200 кас тамошо мекунад. Албатта ки хеле баъзе определённый сумма нест ва Раҳмат. Муроҷиат кунед бародар. Хези бачаҳо баъзе чӣ услубҳо доред, чӣ беҳтарин шанс аиҷо. Салому алайкум. Ман якум бора дар хеле пресс-конференсия шидам. Хайр, хостам ки фигр Салом ба ҳама. Ман якум бора камтар эмоция нест мана. Мақсад хеле хостам ки фигр ма бигам. Ман окнамои чӣ кор мекунам? Мехоҳам ки ҳамдур зодихим дар фарқ надорад кадом атмосфера бизнес ҳастам, ман ҳамдурам бепуле ба пуле ман кор мекунам. Муҳим ки ман бизнеса донишам бифаҳмам, оянда любой намуд бизнеса ман кор мекунам. Ман дуруст одихимда бепулам кор мекунам. Агар хоҳам ягон кас оянда партнёраш мешавам или фарқ надорад. Мақсади ман ки оянда будущий соза. Просто ҳамин корро фаҳмидан. Беҳтарин бародар, беҳтарин. Салом алейкум ба ҳама бародарон. Ман Мамшер, ба таъмири квартира машғулем. Мехоҳам соҳаи бизнеса ягон партнёра ё ки ягон лоиҳа бошад ҳамкорӣ кунем. Беҳтарин. Ягон нафаре квартира сари кор кардистан, агар хоҳам партнёр, марҳамат. Баъзеҳо ами вақте камтарак ягон плюситонам гап занем, масалан чӣ плюсҳо дорем. Баъзе ҳастанд ки мегӯянд ман як ҷоеша мефаҳмам ки ҳеч намефаҳмам, қати ман кор кардан выгодно мақсад. Ами направление шуд систи дорум, мехоҳам як партнёром ки ин паҳло, ин поя рафтам, ман ин пояш дар қувватам, аз ҷои компания шуда мисол, ман мегӯям аптекар асос мефаҳмам, чӣ мегӯям, ман ягон чиз дигар мефаҳмам. Як ман шиносоӣ дорам ки мисол бегирифта метиҳам, открыто боли кардам, чӣ гап занем бачаҳо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Иншааллоҳ ҳама каса хуб бародарон. Ман Алим, 22 сола, зиёда аз 3 сол шуд ҳами Россияда қарор дорем ва стройка гап. Ва омадагӣ мисли ҳами сарамда мақсад бизнес, тема бизнес сар мезанам. Ва беҳтарин шанс иншааллоҳ. Умедворам ки ҳама каса бародаро будущий миллионеро шитагӣ. Аллоҳ ҳамата барор кунад. Саломат бошед. Саломат бошед. Салом алайкум бародарони азиз. Номи ман Отиф. Якумин солае дар Россияем. Ҳамин сол шаҳрвандии Русияро гирифтам. Табрик. Ҳамин сол шаҳрвандии Русияро гирифтам. Мехоҳам ягон партнёри хуби ёфта баъд мақсад бизнесҳоро пеш барем. Кадом бизнесҳоро? Чӣ масъала кардӣ ба қувват ин шумо мисол? Ҳозираша дар садовот мо кор кардем. Компютер нағз мефаҳмем, монтаж аз мефаҳмем. Не бародар менеҷера, не хали хати спокойно месоза метиятона. Сайт пайта сартамша мерава. Баъзе акҳо ҳастанд чойхона доранд дар иҷо, пул доранд, компютерро вообще намефаҳманд. Ман як чанд та пеш даста мехӯрдам мушака исис мекардам. Ман ёдаш гирифтам уже. Дар соҳаи дизайн кардан мешавад беҳтар мефаҳмем чизо. Ина куҷо муроҷиат мекунам камтарак маълумот мехоҳам ки партнёри хубе дошта бошам ки ҳамин бизнесро пеш барем. Иншааллоҳ. Ҳаматонро бурдбориҳо бародарам. Салому алайкум бародарони тоҷик. Ман якум бор иштирок дорам дар ҳамин конференсияҳо ва орзуи ман ҳамиае ки мехоҳам барои халқу ватани худам, барои ақаллан ки окружающий худам намуна бошам. Мақсад ман вай дорам, интерес дорам дар электротехника, ҳамин чизода интерес дорам. Мехоҳам ба қадри имкон агар ягон вай бошад, раҳмат. Ягон пешниҳод боша, агар ин бародар да интерес боша, ки электротехника ҳамин коро кунад, ягон кас агар савдо мекунед ё ки намедонам, дар оянда ният дорем, ки ягон магазин стекло, чехол бикушоед, ягон чизо бикушоед, намедонам, мумкин продавец мешавад, мумкин ягон ҳамкорӣ ёрдамо метавонад карда. В общем, одаме ки вообще интерес надорад, маҷбур карда мебандиш дар як ҷо, ина ба фақато настар кор карда метавонам. Мақсадаш ҳамин перевод кардистем. Агар тониста бошам. Следующий. Салом алейкум, бародаро. Хуш омадед, саломат бошед. Ман мехоҳам Ҳабибулло гуфтам, ки бурборӣ ва пешниҳода ва хоҳиш мекунам, ки ҳамин хеле соревнования бисёртар шавад дар оянда ва Иншалло, ният дорем, ки соревнованиям ташкил мекунем байни дар зонаҳои отдых мерем, ягон як ҳафта наместем, телефонҳо холи мешавад. Иншалло мешавад. Болотар, мақсад нақстар, хубтар шавад. Ташаккури зиёд. Маълуме, ки бародар мехоҳад пешравии мардуми тоҷика, мехоҳад, ки ҳамин чиз зиёдтар шавад, хеле вохӯриҳои мо. Конечно, ира ман мехоҳам, ман мехоҳам шумо шинос шавем. Ая мумкин якум димша камтар суст гап задесям, бачаҳо. Зурай мо бояд ҳамин хеле зиёд шавем, чиазалои якним ҳазорро ҷамъ кунем, ки тоҷико дар ютуб нестанд, мақсадро забт кардан. Мақсад ки ҳама ҷои асосиша забт кардан дар кураи бизнесҳои мощныйра. Як чи аст, вақте ки мо мегӯем ҷипи сурх, мегӯем, дар подсознание ҳама як ҷипи сурх мебинед, ҳамро подсознание дар. Вақте ки мутаассифона, вақте ки мардуми Кавказ мегӯянд, бачаҳои риштаи